ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштаҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуда дар номери имо ба саи мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, квартира ва квартираҳои арзон аз душанбе ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. дӯстони азиз, навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. якум квартираи фурӯшии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар пойтахт, дар райони фирдавсӣ, пеши корвон, рӯпарӯи мағозаи 7 ахтар. бениҳоят ҷои хуб аст, ки лаби роҳ дӯстон аст, ки доми 14 ошунаи нав аст, ки уже одамо зиндагӣ доранд. дурӯ надаромадан ами лаби роҳ да ай сураташ ба фикрам шинохтан куҷодай. рӯпарӯи намхали мағозаи 7 ахтар. духонага квартира аст. дӯстон, дар дуюм ошуна қарор дорад, доми 14 ошунаи 50 квадрати метра. лифт дорад, обсет пайстани ҳастай. дар дуруни хона шифонери танаи деволӣ, хоб, термикс, пардаҳои нав, кондитсионер, кухни гарнитур, видишка ва решоткаҳои оҳанӣ, ки трезаожда решоткаҳои оҳанӣ гирифтагӣ ҳастанд. яъне бо сифатҳои баланд мегӯяд хона ремонт кардагӣ, ҳамаи маҳсулотош ҳамаш 100% бо баъзе чиzoш метиҳам чизе ки ман такрор кардам дар ҳамин қушай. дастроshно мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи $32000. бо одамони конкретна харидода арзонтар мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад. ягон мошинам бошад, мегӯяд болоиш пултият мешавад, ки чӣ хеле ки мошине ки набошад, вариантҳои худтона пешниҳод кунед, болои мошин пулам тият мешавад. ягон хонаи заминиам аз ҳам територия душанбе бошад, ба хонаи заминиам алиш мешавад ва мошинкаитам алиш мешавад. бисёри баъд такрор намекунед, рақамошро навистагӣ аст, дар ҳамин рақамошонам ватсап пайваст доранд. 989 ин ҳамин номеро пайсияни кор мекунад. дар рақаму 16 хонаи бе посредник прамои соҳиби худашро мебардорад, қайтон гап мезананд. бо арзон ва муомилаи одами ҳамин соҳиби квартира беҳтарин шахс аст. квартира арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад. маромад занг зада вариантҳои худтона пешниҳод кунед, ҳам пулакӣ, ҳам алишӣ, ба хона ҳам мошинкатӣ. маромад тамос гирем. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар райони фирдавсӣ, яъне поёни корвон мешавад, яъне кӯчаи гулбута. дар гулбута хона мегӯяд қарор дорад. ягон маълумотҳои агар хатогӣ бошад аз соҳибашон пурсида мегирем. ҳамагии 6 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 6 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. ҷои нонпасхона, об дар дуруни хона аст, рӯи ҳавлӣ битон кардагӣ, гирдаш маҳкам, полни худ дӯстон азиз, даруни хонаҳо ремонтҳои замонавӣ термис дорад. ранги сексия ин ки ҳавлишон хела кушод аст, гирдаш маҳкам аст, ошхона, баня ҳамашон аделни бо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. шаҳри душанбе дар гулбута. дастроshно мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ баъдрон, ки бо арзонтара мешавад. сроshно мегӯяд сум дар кадоме ки мехарад бо арзонтара мегирем, мегӯяд на рақамошо навистагӣ дигар маълумотша мегирем. шаҳри душанбе дар гулбута. бештар маълумоти пурраша тариқи телефон худатон мегирен. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхал чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотшо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мезорем. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. бардро инашам аз територияи душанбе аст, ки пойтахт дар маҳаллаи шодоб гуфтагӣ аст, рӯпарӯи бозори ҷалҷам, яъне кушониён. рӯпарӯи бозори нави ҷалҷам ва кушониён, маҳаллаи шодоб, шаҳри душанбе. дӯстон, заминшо камтар не ки майда аст, ки қариб 1 сотиқ, яъне 0,7 мега соҳиб қариб 1 сотиқ замин ва ду дар хона кардагӣ тайёр. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. гирдашмака рӯи ҳавлӣ битоне, хай ҳавлишон майдака типа ранги сексия бора, яъне ки ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. галавни обсвет канализатсия дорад. маҳаллаи шодоб. дастроshно мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи
75000 сомонӣ бозам арзонтар мешавад. одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтар мекунем мега соҳибшон ин ҳамин рақамошон мегафоне пастияни кор мекунад. ягон маълумоту иловагии хоҳем фаҳмидан дар рақамошон занг занед шумо да фаҳмода метиҳам. дар наздикиш бозор мактаб мағоза донишгоҳ хеле чизо ҳастай. ха як бор занг занед бо чи мисол саоле ки дорен дар худашон тиен. аз шумо хоҳиш дорем ки агар имконият бошад ҳамин видеои моро через программаи VPN тамошо кунед барое ки барои мо хеле муҳим астад. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред чӣ хона ки лозиме нависе пешкаштон мекунем. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки аз территорияи Душанбе аз пойтахт дар райони Сино як гуфтага аст дар политехникум рӯпарӯи заводи Кока-Кола мега соҳибшон. шаҳри Душанбе райони Сино 1 политехникум рӯпарӯи заводи Кока-Кола. духонага квартира астае ки дар чорум ошӯна қарор дорад 55 квадрати метр. боб свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, калидор ва кришаи дом мега ремонт кардага аст, ягон об намечакад, ремонти хона 100%, термис, кондитсионер ва ҳар гуна ашёҳо дорад. агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмидан рақамошон астае кор мекунад дигаша мегирем. дастрошон мегад фурӯхта мешавад бо нархи 340,000 сомонӣ бардорон боз арзон мешавад. духонага квартира чорум ошона 55 квадрати метр доми 4 ошона. рақамошон 918 кор мекунад. марҳамат дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен арзона мешавад. аз кадом ҳамин гӯшаи Тоҷикистон аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозим бошад дар комментара пурра карда нависен. агар ки мо ёфтем якум шуда ба шумо пешкаш мекунем. агар наёфтем бо сабр мекунем, бо иншоалло ки одамони хонафурӯшо бисёре мода роҳӣ мекунанд пешкаштон мекунем. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. хонаи заминӣ қарор дорад дар территорияи Ҳисор. нагуфтия ки кадом территорияда қарор дорад. мумкин территорияи мумкин уртабуза ҷое не ки нагуфтия, фақат шаҳри Ҳисор навистагӣ аст, маълумотша пурра нагуфтиям. дӯстони азиз кадомтон мехарен занг занед. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсул дорад ки ду дар хона времека кардагӣ аст ки барои зиндагӣ мешавад. якташ средни барои зиндагӣ дар тиреза дорад ва дуюмаш мешавад ки ошхона, баня, книша. хоб гирдаш дар одамо зиндагӣ дорад ва нархаш бениҳоят арзон ае ки 70таш меган бо ҳамирам арзон мешавад. як тарафаш қатӣ, як параш қатӣ, як обшим ду параш маҳкам аст хона, яъне ду пара дигаш рӯй астае. инам хел сайзтайни хона, инам хел гирдванаш дар одамо аста, инамҷа ҳамаш наворда маълум астае. чӣ хеле гуфтам боз такрор мекунам барои шумо. нархи хона 70000 сомонӣ бо арзонтар карда метиҳанд. рақамошон билан аста. кадоми шумо агар хонахар ки бошед аз ҳамин территория дар рақамошон занг зада бештар маълумотша гирен. лайкора гузорен фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар чизе ки тонен падисаш кунед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. инашам астае аз территорияи Душанбе астае ки дар Зарнисор. шаҳри Душанбе пойтахт дар Зарнисор гуфтага астае соҳибшон наздики мактаб. якхонага квартира астае ки дар чорум ошона қарор дорад 41 квадрати метр. нагуфтиянд ки дом чанд ошонае, нагуфтиянд ки мисол духона када мешавад. якхонага чорум ошона 41 квадрати метр, яъне ки дарунаш хела каломда ва як дона сурат доштае. главни обсвет мегад пастияни астае, лаби роҳ да мега соҳибшон ва камтар наздик ба мактаб мегад, наздик мактаб дае. дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ бардорон ки боз арзон мешавад. даруни хона хай ремонт дорад. дар навори дестем ки дар ҳамин сурат ки хона ремонт кардагӣ абой задагӣ астае. 270 бо конкретна арзон мешавад. агар маълумото иловагӣ хоҳем фаҳмидан рақамошон мегафон астае кор мекунад. дигар маълумото аз ҳамин рақамо. агар ман бо шумо дам чунин квартираи фурӯшида ки агар ғалтида бошад ё ки мисол хона, замин, мошин фаълан мо реклама мегузорем. сурат маълумотша пурра карда дар ватсап имои мо роҳӣ кунед. мо хонаҳои шуморо дар эълон фурӯшда гузошта метиҳем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, шаҳри Бохтар, рӯпарӯи театри Навда. яъне пеши боғда бошад, пеши аптекаи Чор ва пеши наздикии Кургавой. ҳама чи обшим дар наздикиш астае. ҷои бениҳоят хуб, лаби роҳи намин доми якум. духонага квартира аст дӯстон ки сехонагаш кардагианд дар панҷум ошона қарор дорад 60 квадрати метр. главни бо об свет таъмин астае, ошхона, ҳоҷатхона,
ҳаммом дорад. خب با خونه میگه با همه چیز چورش میگه سودا میشه استرالی ماشینا کانسانر خلادنیک یعنی که با همه چیز چورش گفتگی است صاحبشون همینجا با فکر ما چیزی که است ممکن قدش میت یعنی که صاحبشون معلومات شه با چیز چورش میفروشه گفتگی است همین نرخ ده دستروش نفروخته میشه با نرخ 340,000 سومانی بعد رو سه خانه کوارتیره سنتری شهر بختار بین وجود نه اینجا کوخی مثال اون تئاتری نو است اونا پارا کاروسل جای بهترین جای است که از این پارای رو دومی امین فروشی خب رقمش شناس 918 کار میکنه یگو معلومات ایلاگین خوین فهمیده در رقمش رو زنگ زنن با شما فهمیده میتین بازم تکرار میکنه 340,000 سومانی جای بهترین باز ارزان هم کرده میتین لایک رو فراموش نکنید و نورا پادیساش کنید ҳаштум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон аз территория шаҳри ҳисор аст ки дар ултабуз ҷое ки ободия мега соҳибшо шаҳри ҳисор дар ултабузда ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсул дорад ки 6 дар хона кардагӣ ва дорад ки хона бо ғишти пухта ва коробка дар дурунаш аст ҳуҷҷатхона ҳаммом ошхона хоб 7 сотиқ замин ва 6 дар хона қатъи падвалаш мега гирди хона маҳкамае инамқа маълумото наздик аст кадомтон агар маълумото иловагӣ хоҳен қатъишон тамос гирифта мепурсем дастрошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ баъдрон бо арзонтарам мешавад то қад сум дар кора мегад соҳибшон ҳамира бо арзон карда метем вариантҳои алишиша гончи гуфтагӣ нестай марамат бо занг задан бештар маълумотша аз соҳибашон гирен кадом намуди хона замин квартира ки ба шумо ки маъқул астае аз куҷои ҳамин тоҷикистон ки набошад дар комментария мо нависен агар ки мо аз одамони харидоро ёфтем яъне фурӯшандаҳо дастрошона видео карда шуморо пешкаш мекунем шумо дастгирӣ кунед канали моро обуна шавед лайкотона гузоред навора падил сакнатон азиз мо дар хизмати шумо хонаҳои гуфтагии шуморо пешкаштон албатта мекунем наҳам замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон замини фурӯшии ҳамвор қарор дорад дар ноҳияи қабодиён дар наздикии носири хусрав гуфтагӣ аст соҳибшон деҳаи чашма қабодиён носири хусрав деҳаи чашма яъне ки намедонам пеши ҳамун чашмада мешавад чӣ хеле ҳамин хел маълумото соҳибшон наистиям ҳамагӣ 12 сотиқ замин дорад бадрони азиз ки замини ҳамвор барои хона кардан хоб сертификат мега дорад мега об ҳаста гирдуванашта одамо наздики хона дорад мега соҳибшон дастарошро мефурӯшад бо нархи 40,000 сомонӣ одамоне ки наличӣ мегиранд арзона мешавад замини ҳамвор сертификат дорад 12 сотиқ замин назди носири хусрав ва деҳаи чашма одамоне ки мехарад бо арзон карда метем мега срочно сум дар курай марамат зангзани рақамошо тисел дӯстони азиз шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшии заминҳо мошинҳо квартираҳо чизе ки барои фурӯхтан бошад мо рекламада мегузорем мо дар роҳи мо фурӯшта метиҳем дар имзои навор ҳамин қа 9 та реклама дошта ки пешкаш накардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо